ҳукумати Ӯзбекистон барои таъмири усурхонаи Садриддин Айнӣ нависандаи саршинос ва қаҳрамони халқи тоҷик 300 миллион сум муодили 37,000 доллар додааст. Амина Шарофиддинова, яке аз фаъолони ҷамъияти тоҷикони Ӯзбекистон, рӯзи 1 феврал гуфт, ин иқдом дар остонаи таҷлил аз 140-солагии Садриддин Айнӣ сурат гирифт. Агар ба ҳамин муносибат нимтанаи Садриддин Айнӣ, ки чанд сол боз дар ҳабси хонагӣ қарор дорад, дар ҷои пешинаш барқарор мешуд, кори хайре буд, афзуд ӯ. Қарор аст 140-солагии Садриддин Айнӣ моҳи апрели имсол таҷлил шавад. ҳукумати Тоҷикистон ҳам барои таҷлил аз ин сана барнома таҳия карда баргузории чорабиниҳоро дар назар дорад. Хонамузеи Садриддин Айнӣ дар майдони регистони Самарқанд воқеъ аст. Соли 2009 мақомоти Ӯзбекистон гуфта буданд, ки ин усурхонаро тахриб мекунанд. Далелашон ҳам ин буд, ки бинои усурхона хеле фарсуда шуда ниёз ба таъмир дорад. Ин тасмим вокунишҳои зиёдеро дар пай дошт. Аз ҷумла рӯшанфикрони тоҷик аз мақомҳои ӯзбек хостанд, ки даст аз тахриби усурхонаи Садриддин Айнӣ бардоранд. Бо ҳамин мақомоти Ӯзбекистон усурхонаи Садриддин Айниро тахриб накарданд ва он то ҳанӯз дар ҷои худ боқист. Солҳои зиёди умри Садриддин Айнӣ дар Самарқанд гузаштааст ва усурхонаи ӯ дар ин шаҳри қадимии тоҷикон соли 1956, 2 сол баъди вафоти ин нависандаи саршиноси тоҷик таъсис ёфтааст.